задани бес чӣ гапши мада фаҳмидеста хоҳари азиз тахмина хитона ба даст гирин ҳама аввалда метарсан шавҳари шумо каме ба ҳаяҷон афтудааст лек бародар шайхус инҷо бехатар аст натарсида ба ҷои худ шинед мо бояд битарсем ҳамара ҷои тарстаринам иҷай ман қади занам мерам рафтем не мо ҳиҷо намерем мешинем ранги одамои калони ба фаҳм проблемаомона ҳал мекунем баъд мерем бале биши майлиш гуфтум биши майлиш сараввал мехостам ба саволу ҷавоби синониму антоними гузарем майлиш чӣ хе зур ман шинавида будам ки бисёриҳо ҳам хе кушода мешаванд муҳтарама тахмина ман ба шумо савол медиҳам шумо бошад аз таҳти дил ҷавоб медиҳед аз сидқи дил фикр мекунам фаҳмидед хоб сиёҳ сафед чойник офтоб хушбахтӣ олиҷаноб муҳтарама тахмина бешухӣ шумо беҳтарин инсонед ман медонистум шайхус навбати шумо ман ин кора намекунам натарсед шайхус саволи нодуруст вуҷуд надорад боло поён чӣ нависесе уҷуда девнагӣ накуҷо ҳеҷ ка девнагӣ надорам ман қоидаҳои бозия намедонам девнагӣ дорен акнун биёед каме бозиро тағйир медиҳем ҷои ивазкунии шахсият масалан шумо ҳамон хел шайхус меистед ман бошам тахмина девонахонада ғалтидем то қа чашмои мада нигоҳ кӯ ма чашмои тира нигоҳ мекунам ту чашмои мара тахмина эц гап намезанӣ то қа чашмои мада нигоҳ мекунӣ фаҳмо то қа чашмомда нигоҳ кӯ ту мада матра бегап гуфтестам май бозира ту тоҷикира намефаҳмӣ ма туда гуфтестам ки бегап ту зани мана ту ҳамиқа дӯст медори тахминара ма чӣ ма кардам ҳамсари хита задӣ не ма ин мара зад маълум меша шуморо мезанам задестай хоҳӣ хуш бачам ман хит кардам хоҳӣ хуш ман хит кардам иҷа биё бачакум мушкил намеша медон чӣ мо мерем рафтем и ҳамаш дуруға ба худо и ростай барои ма биё ихе мекунем шайхус агар туда нафора қатима будан хубаш ма дар рӯи рост бугӯ тахмина ту абача девонаша чокади ту абача девонаи чӣ ба худо чокай тага гумаш ки хайҳо янга қага айти хафа шид неки ози кор бормон датаво тирбай ки хубтараш тахмина айти дуртар боша хубтарай бовар кимада баъде ки ҳамаи кор ҳал шид ва ту тамоми корхона распасад кардӣ ӯ тура мебахша ҳамаш худ ба худ ҳал мешава ҳамаш худ ба худ ҳал меша гӯш ки боб психолога куҷо кардӣ ман безор шудам ай кӯдакбозии ту ёв ҳа бача доктор муин ман дар кор бор ба худо хуш нестам маълума ирам шиностая гап нест гумушка бача тамом ина тамом тага ама дидестам хулашка дада бозичаша додая ҳеҷ гап нестая мам агар айтаин ту мешидум мегирифтум бозичаша барое ки дигар роҳ нестая уҷа гирехтанда фақат девнагӣ нак тага ҷавоб те кодои спудинг дастан ҳо ё не гӯшомда лапша кашол кардан дар кор нест ман уже безор шидам ба худо мара қар кеса девонам накӣ ма девонат накардесам тага мада ягон хе код ёки маълумот нестай барои ҳамон ма пеши ту омадам ту бояд мада ёрдам кунӣ амирӯз ки мо шоти банка қатӣ куҷода хариду фурӯши ё мегзара биёвем ҳамаи кору бор ҳамеша бояд буд шава просто мода дар корай буфаҳмем куҷодаани ё агар номери шоти банка аниқ кунем мефаҳмем ки да куҷо мешава вохӯришон барои ҳамун ту мада ганда дар корӣ қатӣ ёрдами ту мо метонем лойлиқара бихапем корхона распасад кунем мо метонем да як тир ду нишона бизанем брат ман бешӯхӣ гуфтестам ту бояд мада бовар кунӣ мефаҳмӣ